ПОНՂОЗ як ҷамоати деҳоте ки кӯҳистон дар болои санг кӯд аст. Ман Аврупоро дида будам. Ман Аврупоро дар ҳамин ПОНҒОЗ дидам. мактаба сохтан дар болои санги кӯҳ баландӣ, ухин мактаб дар Тоҷикистон нест. муассисае ки худаш хондааст. худаш бунёд кардааст. ба соҳаи маориф тӯҳфа кардааст омӯзгоро мактаби худаш таҳсил кардаги. 50 гектар дигар боға бунёд кардааст, дар ихтиёри омӯзгоро додааст ки ина маълимо инҷа шумо аз ҳамин боғ ина нигоҳубӣ кинен, айшоби ҳамин меваша мефурӯшен, қайда боғ ман худам мехарам, шумо маблаға гирифта барои асбобу анҷоми хониш ва сару либосу маоши худатон истифода баред. кӯчаву маҳале ки вай менӯяд каҷу килебиашан зиёд болои сангу кӯҳу дигар, хонаву дар мардума деҳара нигоҳ кардам, як кӯча не ва хонавода маҳнад. фикр кардам ман дар Аврупо ҳастам. ин ҳамин таҷрибара дар дигар ноҳияҳои Ашт ҷорӣ карданда кор. мегӯем таърихи 6000 сола дорем, мо миллати фарҳангӣ ҳастем, ақлмона истифода барем, барои ҳеҷ кас не, барои худамон. ин анъана мешавад алами хел, баъд аз насл ба насл мегузарад. ҳамин ҷашни бес аз 6000 солаи мо ҷашни наврӯзи байналмилалӣ як ҳадафаш ана ҳамин аст: зебоипарастӣ, тозакорӣ. фарзандонмон одат мекунад, унс мегирад, мебинад падар чӣ кор мекунад, модар чӣ кор мекунад. аз хурдсолӣ зиндагии мустақилонаро ки тайёр карданаш накун? падару модар. Now like your spirits, I'm murder with my lyrics.